Я ассалому алайкум, шеф. Ва алайкум салом, Гулбаҳорхон. Шунидам, ки дар телевизиони Сафина барномаи шодона ташкил шудааст. Барномаи ҳаҷвии шодона, ҳа, албатта. Манам аста аста буромада омадам дия. Беҳтарин кардед, беҳтарин кор кардед. Чӣ хеле ки мегӯянд, хоб хоб тамошо кардам дина барномаи Сафина. Тез баромадам аз хона, мана ман дар шодона. Ба фикрам, им саҳарии супидам бо дасти рост хестида. Дастамонед ин тараф ба. Почак ки хестам, шеф. Камтар ҷиддӣ шавед, хоҳарам, камтар ҷиддӣ шавед. Э? Оман ба гуфтанд, ки барнома ҳаҷвӣ ку. Ҳа, не, ҳаҷвӣ аст, лекин таҳия, тайёр кардан меҳнат, ба ҷиддӣ шудан дар кор. Марҳамат, ҷои меҳмонҳо ба гузашта Фаҳмо, шунед. фаҳмо. Мана. Хуб шуд, ки омадед. Хуш омадед, Гулбаҳорхон, хуш омадед. Раҳмат, раҳмат. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Ако, шумо дурустме? Нозанинхон, шумоя кадом шамолҳо? Ако, шумо напурсиду ман нагӯям. Ҳа, тинчми? Ҳамин бозор ба ҳамин раҳгузар будам, як даром гуфтам. Хоб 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 Вай, нарху наворо дида, қариб аз сарам ҳушам парид, бовар кун, қариб ки беҳуш шавам. А? Гузашта шинед, гузашта шинед, ба ҷои меҳмонҳо гузашта шинед. Ман кӯмак мекунам, ман кӯмак мекунам. Гузаред, гузаред, гузаред. Худоё! Гулечка, Гулечка, салом, дугон. Ассалом. Чӣ хели? Дугон. Дурустми, ту нағзми? Нағз, нағз, раҳмат, раҳмат. Гӯш кун. Ҳа. Ҳамин туям шунидими, ҳатто барномаи нав ба нав, вай, шодона ташкил шудасан, шунидими? Тавба. Дугон, бедор шав. Ту ҳозир ҳамун барноманда. Ҳами? Духтаро, ман шумо кити шуда ҳозир барномаи оғоз кардан аз хотирам баромадааст. Ханда, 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 дуогӯятон банда. Азизонам, биханде, то ки нагардед ганда. Э, ханда, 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 дуогӯятон банда. Азизонам, биханде, то ки нагардед ганда. Толор пур аз мухлисон, ҳамеша шоду хандон. Толор пур аз мухлисон, ҳамеша шоду хандон. Қарсак занед ба моён аз таҳти дил шумоён. Қарсак занед ба моён аз таҳти дил шумоён. Э, ханда, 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 дуогӯятон банда. Азизонам, бихандед, то ки нагардед ганда. Э, ханда, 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 дуогӯятон банда. Азизонам, бихандед, то ки нагардед ганда. Ташаккури зиёд, саломат бошед, ташаккури зиёд. Ассалому алайкум, тамошобинони азизу арҷманд, азизони дилу дида. Фурсатро ғанимат дониста, тариқи телевизиони дӯстдоштаи мову шумо Сафина мо барномаи шодонаро тақдими шумо мегардонем. Албатта, ман гуфтанӣ ҳастам, ки имрӯз ман дар ин барнома, албатта, меҳмонҳо дорем. Яке Гулбаҳорхон Ғаффорова, ҳунарманд аз театри студияи Хандинкамон, ва дигаре Нозанини Ҷӯразод. Хуш омадетон. Гуфтанӣ ҳастам, ки тамошобинони азизу арҷманд, Устод, ҳо, устод, ин ман чӣ? Бахшиш, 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 бахшиш. Ой, дар барномаҳои гузашта фақат ман иштирок мекардам ин барноматон ба. Ҳам ту, ҳам ту. Қаҳрамонҷон, шогирд пеш гузар. Қаҳрамонҷон, ин тараф биё. Ҳам ту, узр, узр, узр. Акун имрӯз омада ин дутти бонуи дида маро фаромӯш кардед, ман устод? Ман бонуҳои паҳму пури хушрӯя дида, гӯ, Фаромӯш кардед туя маро. аз хотирам баровардам. Хайр, Қаҳрамонҷон Ёров, ин тараф бигузаред, Қаҳрамонҷон. Ана мехешавад, устод. Дӯстони азизу арҷманд, он нафароне, ки ин соат, ин лаҳзаҳо барномаи моро тамошо мекунанд, мазза мекунанд. Он нафароне, ки тамошо накарда истоданд, бигзор ҷазза шаванд. Дӯстон, дар бораи бозор гап задед, саломат бошед. Ва албатта, ман гуфтанӣ ҳастам, ки мо кам кам аз ҳар тарафу аз ҳар соҳаю аз ҳар чӣ кам кам як шӯхӣ мекунем. Хуб, як чизе ман пурсиданӣ ҳастам. Қаҳрамонҷонро пурсам беҳтараш. Шумо суҳбататонро идома додан гирифтон, хуб. Гап занед, устод. Қаҳрамонҷон. Ҳам намошиди ту ҳамин қадар тез меби, ҳозир барнома ба мебиём гуфта омадагӣ тамиқа ме? Не, ту барномаи шодона дар телевизиони Сафина ташкил шудагӣ, хабарат ҳаст, мегуфтам ман. Гуфтам ку, гуфтам ку, ҳаминҷа гуфта. Ҳаминҷа ми? Не, ҳозир мои тамошобино тамошо дораме. Я, ассалому алайкум, тамошобинони барномаи шодона. Шуд, шуд. Салом алейкум. Ой, шеф, салом алейкум шудан. Кара. Гула, гӯш кун, гӯш кун. Ман худаш туя анча боз медидагӣ будам. Тинҷими? Гӯш кун. Ҳамин дирӯз шабба. То саҳра ҳаддимо расо суҳбат кардем ку телефон ба. Ёдат ба ми? Ҳа чӣ хел ёдам намеистад? А пушти ҳамун телефонат як дег мантум сӯхт. Ҳа, майлаш, ин гапа як тарафа мону. Гӯш кун, гуфти ку ман ба, вай Нозаҷон, шавҳарам сеҳои шаб, ними шаб, бевақт, бевақт омсоз гуфтӣ. Ҳола ман хел ми? Не, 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 бас карги. Ҳозир ҳар рӯз соати 5-6 нашуда хонанда. Ман ҳисобиша ёфтам. Ҳисобиша ёфтӣ? Вай дугон, ҳозир гӯ шавҳари ман ана михе одат буровардааст гӯ. Ҳар шаб ҳами яки шаб намегӯяд, дуи шаб намегӯяд, панҷи саҳар намегӯяд. Ҳами саҳариҳо омсоз гӯ. Чӣ кор карде ки шавҳари ту барвақт меомадагӣ шуд? Ягон маслиҳате ман ба дугон? Дарди шавҳари ман задагӣ гӯ, дарди? Гӯш кун, дугон, эхел шуд. Шаб. Соат тақрибан 2-3 шаб. Дар тақ-тақ шуд. Ман аст якак пушти дарба омадаму. Шӯрадако, шумо мегуфтам. Ако барнома давом додан гирид ако? Сони чи? Сони, сони чизе шуд, сони гап. Ҳа, сони чизе сони? Номи шавҳарам Абдуллаҳай. Гӯш кунедтон, малаш ин гапҳои атраф монедтон. Ман як чизе гуфтанӣ ҳастам. Ҳамин ҳаёт ба ягон чизе ки шумо бисёр дӯсташ медоред, масалан гирем ҳар рӯз ҳамон чиза шумо мебинед, агар гум кара монед зиқ мешитон? Албатта. Ин тавр ки бошад, пас воқеаи аввалини барномаи Шодона бо номи пешпардохт. Я дадаҷонаш, ассалому алайкум, нағз омадидми? Гапа бисёр накун. Дадаҷонаш омадидми, дадаҷонаш рафтидми, дадаҷонаш ин бас кун ами гапота. Худаш асабам тарангозир. Чокар шумова, дадош? Чокар шумова, чокар шумова. Чӣ ба таъбатон хира? 4.5 километра, 4.5 ҳазор метра ман пиёда омадам озир. Чӣ ба? Мошина калидаша гум кардам. Қасд кардагӣ бар ин яке дига калид нест ки рафта вай мошина гирифта биёӣ. Акнун маҷбур вай акад ба занг зан, вай трактораша бараду мошина гирифта биёд. Ман дига он тараф пиёда намерам. Мана ҳамин ҷа расонд озир. Чӣ хӯрок пухтӣ? Мошина гум кардед ми? Такрор накун. Чӣ пухтӣ? Хӯрок чӣ буд? Хӯрок. Вай, ош. Ош чӣ кор мекунем акун? Я, дадаш ёфтам. Мо интернет ба эълон менависем. Чӣ ба? Ҳозир мана ҳама ҳамин хел мекунам. Куҷо ба? Интернет ба дадош. Эълон? Ҳа, эълон. Чӣ хели эълон? Ҳамин касе ки ягон чизашро гум кунад, интернет ба дарҳол менависад. Баъд мо чӣ менависим мо? Мо менависим ки калити тамғаи фалон мошин гум шудааст, касе ки дарёфт мекунад, мукофотпулӣ интизор аст. 500 сомон менависим дадош, дарҳол ёфта меорам. Диққат нашавед дадаҷонаш. 500 сомон менависим, дарҳол ёфта меорам. Ту баъзе баъзе ҳамин фикрҳои олиҷаноб мегӯӣ. Бовар кун. Дадош, кан телефонтон кунӣ, нависим кунӣ. Телефон инҷа, биё. Дадаҷонаш, занги дар бароед. Соати 9 шабана ки бошад? Бо модарат бошад? Модарам ча дара намекушом донистамон. Кани? Ҳеҷ кане ку? Ҳеҷ кас не? Не, охи. О, занги. Он бачаҳои ҳамсоя масхара кард, ба фикрам. Ба худо ҳеҷ кане. Ассалому алайкум. Салому алайкум, акаҷон. Ва алайкум. Ҳамин эълоне ки калид гум шуд гуфта, шумо додагӣ будед эълон? Калиди ёфт шуд, занак биё. Мо додем ака, мо ёфтед ми? Гӯш кунед, ҳамун пешпардохт мекард тӯҳфа 50%. Сони ман аз паи кофтан мешудам, акаҷон. Ӯ бачача, рав, инҷа ҷои масхарат не, рав. Дидям, дидям, ман 100 бор гуфтам, ки ҳамҷо эълон О, дадош, ман? Ман чӣ 100 бор гуфтам. Е, тавба карам, тавба, дадош. Ха, як рафиқи ман бо як зан рустӣ аз занаш мегашт. Фаҳмидетон, а? Хай, баъзе мардҳо ҳамин хел. Ман дастам ки нишон наметиҳам, рустӣ аз занашон мегарданд. Хуллас, воқеаи дуввумини мо. Суҳбати ду дӯст. Ассалому алайкум. Э, кала дӯстам, дурустме? Коро назми? Что? Коро назми, дурусте, дурусте, ами назми, дурусте. Что? Коро назми? Меша раҳмат. Оля, ҳамон фабрика бами? Ора, ҳамон фабрика кор карда гаштем. Дуруст, дуруст, дуруст. Ҳа, тинҷими? Дӯстам, ами як чи пурсам? Малаш, малаш. Якта ҷонона буд, қойсиё. Кадом ҷонона? Ҳа, мегашти ку? Якта ҷонона. Ку гапоя мона ку хак. Ҳамун мегум наменамуд. Куҷо шудамун? Эни вая, дӯстам вая духтур манба ман кардя. Бемор будастми? Не, шуш духтур будаст. Қаҳрамон. Чи? Ҳамин занҳо ҷудо аҷоиб мардум дя. Медонӣ чи ба? Чи ба? Ана мехоҳи истиям ту нағз, лекин. Ҳам шинӣ, ҳам хези як хел буди ту. Гӯш кун. Ҳамин бекор шинӣ, ягон мавзӯе кофта ёфтанаш дар кор дя? Мехоҳӣ воқеаи сеюмини барномаи мои тамошо кунӣ? Хайр, рафтем, тамошо мекунем. Ман додош, шитидми? Шитем. Рӯзи якшанбе дига чӣ кор мекунӣ? Ҳамин якта саволам буд шумо ба. Ҳамин ба ҷавоб медодӣ? Намеравӣ. Куҷо? Чӣ намеравӣ? Хони модарат, ту ҳозир ҳамина мегӯӣ? Не, охир. Дига саволамай. Додош. Пулам нест. Э, пулатонам дар кор неман ба. Ябо исто, ябо гӯш кунед. Додош, ҳамин раваду агар ман аз шумо барвақттар он тарафо баравам, шумо дига зан мегиридми? Куҷо равам? Он тарафо ба. Куҷоҳо ба? Э, агар ман мурам. Е, худо нигоҳ дорад. Эхе гап назан, е? Хайр, рафту ҳамихел шуд. Не, не, эхе гап назан. Ҳаёт, зиндагӣ, тақдир. Это чой кара биё беҳтараш. Не, гӯш кунед, шумо я бо ҳамин саволам ҷавоб диҳед. Чӣ савол? Агар ман мурам, шумо дига зан мегиридми? Худо нигоҳ дорад. Ман ба зан дар кор не. Е? Ман ту ту дар кор не, эхе гапҳои назан. Е? Моне. Не, аку ман рафту ҳамун вақти мурдозагӣ ман дагӯям ки майлаш, дадаҷон аст, баъди ман мурданам зан гирид гуфта розӣ шавам чӣ? Ту гуфта ту мегӯӣ ки? Ҳа. Ха, ку ту гӯӣ гапи туя ман ду кардагӣ неку мардаки. Мумкин гирам. Мегирида? Хай, мумкин, аку ту ки гап задӣ, ман охир охирон орзуҳои ту, ман чӣ хел орзуи туя шиканам? Сони вая хонума ба мебиёрид ми? Куҷо мебиёрам? Меҳмонхона барам ки? Хона ба мебиёрид. Сони гӯш кунед, сони ва хонума ба мебиёд. Лави оинанда ангуштаринам ки гарданбандамай. Худаш ба меовезад ми? Чия? Гарданбанда. Гарданбанд чия? Гарданбанди тиллою ангуштарину. Ҳамин гапҳо тамону чой кара биёй, қадар гапа бисёр кардӣ. Ҳамин саволам ҷавоб тӣ. Чӣ савол? Ҳамун гарданбанду тиллоҳои мана меовезад мегуфтосиям. Не, намеовезам. Агар ман розӣ шавам чӣ? Майлаш, ҳамун гарданбанду ангуштаринои овезад, гирон гардад гӯм чӣ? Ман розӣ. Хай, ту намедонам, аку ту гуфта бошӣ, мумкин овезад, хай. Сони анавай палтои белгийский мам аз шифоньер гирифта мепӯшад ми? Не, намепӯшад. Намепӯшад, охи барои чи ки мепӯшад? Дадаш, ман розӣ шавам чӣ? Майлаш, ҳамун чизои мана пӯшад гӯм чӣ? Майлаш, розӣ шавӣ мепӯшад. Чой кун якта гуфта истодиам, тоба. Дадош, сони ҳамун итальянский мӯзамам мепӯшад ми? Не, намепӯшад. Намепӯшад? Не, не. Агар ман розӣ шавам чӣ? Гӯш кун, розӣ шавиям, розӣ нашавиям вай намепӯшад. Андози пои ту 41, аз они вай 36. Чӣ? Истид? Ой, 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 истид? Барномаи шодонаи мо боз як саҳифаи дигар дорад, Гулборхон. Ин ҳам бошад, меҳмонро мо даъват мекунем. Медонед чӣ? Меҳмон, албатта, ба барномаи мо меҳмон мебояд. Бинобар ҳамин имрӯз дар барномаамон як меҳмон дорем, дӯстон. Ҷигарбанди устод Убайдулло Раҷабов, Шаҳзод Раҷабов меҳмони мо аст. Як қарсак мезанем, он касро даъват мекунем. Марҳамат кунед, аз боло гузаред, аз боло гузаред. Ташаккури зиёд. Бошед, бошед, хуш омадед, хуш омадед. Бошед. Хуб, дӯстам, чӣ тавре ки мегӯянд, ин барнома би ягон хел омодагӣ, би ягон хел тайёрӣ. Мо мехоҳем, ки шумо ҳозир бо ҳамроҳии мо як воқеаи навбатӣ дорем, шумо ҳамона бозӣ кунед. Яъне ки шумо ҳоли омада нашиштаё, аллакай мо шуморо бадоатан ба саҳна даъват мекунем. Шумо киро бозӣ мекунед, медонед? Шавҳари Гулборхон Ғаффорова. Ҳамаш аз они худатон. Марҳамат, ба хонаатон мегузаред. Хуб, ин кас фарзанди ман, ҳа? Не. Ман ҳамсоятон, марҳамат, гузаред. Ҳозир биё. Аз чунин модар чунин кӯдак ақаллан чорта шуданаш дар кор. Хуб. Вай, вай, вай. Ана, занак. Лаббай, дадаҷонаш. Дастурхонта тайёр кун. Майли. Тамошобинони азизу арҷманд, ман бояд ки пеш аз ин воқеа ба шумо каме ҳамин чизро фаҳмонида бошам. Аслан гирем агар, мо мардуми тоҷик вақте ки ба завчигӣ, яъне ки хозагӣ меравем, бисёр мехоҳем, ки болохонадор гапҳои дурӯғ заниму таърифу тавсиф кунем. Инак, азизон, тасаввур мекунем, ки ҳама гапи рост мезананд. Дадош, дадош. Я будар бери чи ки? Дадош. Ман. Ассалому алайкум. Ассалому алайкум. Хонаи апаи Бираҳима инҷа? Бираҳима? Ки будааст? Бираҳима мепурсанд. А, мана пурсидосиами. А, ин номи шумо Бираҳима? Номи духтаритон, на давраи? Номи занатон Бираҳима. А, номи шумо Бираҳима. Ассалому алайкум. Алайкум. Ассалому алайкум. Мебахшед, Бираҳима шумо ҳастед? Ман худи Мо худам. рости гап чандин маҳалла, кӯчаҳо гузаштем, охир охир ба фикрам ёфтем. А? Мебахшед, мо ин кас завҷам, мо хостгор мо. Е, хостгор? Хушомадтон, хушомадтон, марҳамат, марҳамат. Биётон, хостгор бигам ку, дадош. Охи, қабул кунед, охи. Дараб қабул мекунад одам. Ассалому алайкум, шумо хуб ҳастед? Марҳамат, марҳамат. Биёед, биёед, биёед. Ина гир, занак, аз дастатон гира. Ҳа, вай гирифтам. Манам ҳамин хона ба ҳамин хел дастурхона ман мегирам. Ҳамин хел ҳозир охирин вақтҳо ҳамин хел шуда мондагӣ. Марҳамат. Дадош, гузаред, гузаред шумо, дадаш. Шумо инҷо шидед ё ту ин тараф мешинед? Не, дадаҷонаш. Дадаҷонаш. Марҳамат. Ҳаматон нағз? Раҳмат. Саломатитон нағз? Раҳмат, раҳмат. Шунидем, ки шумо ба гул ҳаст. Аҳа. Мо ва булбул. Булбул ҳаст. Рост. Шумо ба булбул меаниқ ё зоғ ме? Булбул, булбул. Булбул ме? Ҳа. Рости гап, ин кас, мебахшед. Дадаш. Акаҷон, мо рости гап ҳамин хел духтари шумо ба харидор, бинобар ҳамин ҳозир омадем, ки як фаҳмем, ки хешовандо, авлодо, хайваҳо аз кадом Наскартон, аз кадом наскартон. авлодо Кофта шумо? кофта омадитон ме? Ҳамин хел, ҳамин хел, ҳамин хел. Ҳамин маҳаллангиҳо нагуфта ҳамин моя? Не, ваҳо гуфтанд, ки ваҳо бисёр ҷангара, мо хонашонро намегӯем. Рост, рост, рост. Мо ҳамин маҳалла кити ҳамаш ки ҷанг ҷанҷол карагӣ. Ҳам хел шиносӣ. Худи худо мобарин, худи худо Ҳамаш ки мобарин, ҷанҷол саломат карагӣ, бошед. ногапи мо. Ҳамон барои ҳамин ваҳо нишона додан шумо. Бахил да, бахил, бахил. На мешиносем, гуфта. Намешиносем. Ҳа, хел. Не, як кас мешиносем гуфту, бо гуфтанд, ки занаш омада бо ҷанҷол мекунад, гуфта вай кунам. Ҳа, ҳа. Ки нагуфт, кадомиш гуфт, кадом хона ҳамин гапа? Ҳамин тарафанги як дарвоза ҳаминҷа ба гуфтану. Дарвозаи сурх, кабуд. Баъд аз меҳмонои гусия кардан рафта зада лахлах кунед, дадош. Саломат бошед, саломат бошед, худи худо мобарин, ҳамин тоба кунам вай. Шумонам ҳам хел ме? Моям хел. Ҳамин мо дар бораи Маҳалла авлодои шумо фаҳмиданӣ, апаҷон. Авлодои мо? Авлодои мо, аку ман шумо чӣ гӯям? Авлодои мо пачақи пачақ. Ду тимба қимат одамо. Бошетон, бошетон. Падари ин кас як умр фиреб, найранг кати зиндагӣ карагӣ. Худи падари ман барин, не, тоба кунам, не. Падари ман бошанд, як умр ҳамун одамои пулаша хӯрда гаштагӣ. Яъне ки қаллоб. Қаллоб, қаллоб. Бошанд. Авлодои ҳами хелак Саломат мо. бошедон, саломат бошедон. Аслан гиримагар анами хонаҳоям фиребу найранг кити гирифтагӣ падари мо. Якта одам ба процент ба пул додагӣ буданд, болош ба ми як соланда дода натонистӣ гуфта, кашида гирифта, мо ба додан хона, ҳами ҳавли ани ҳамуно. Беҳтарин, беҳтарин, беҳтарин. Манам ҳам хел фиреб хӯрда оиладор шудагида. Э, бошед, табрик шуда, табрик. Ҳама мо ҳамин хел, ҳама мо ҳамин хел. Ино як рӯз маршруtka ба шиштагӣ, модарам ҳам шиштагӣ. Ино модарам ба ҷо додиян. Баъди ҳама модарам инои самосабо гирифта омадагӣ. Беҳтарин, беҳтарин. Духтарама мегирию халос гуфта ино ба. Беҳтарин. Бале. Ҳамон рӯзе ки ҳамон маршрут ба шитед, рӯзи беҳтаринатон. Бале. Саломат бошед, саломат бошед. Хуб. Авлодои шумо чӣ хел? Авлодои моям одамои ин қадар нағз не. Беҳтарин. Ман худам ҳамон роҳравои корвон ба гӯед, тарозу мемонам, картабозӣ, ин хеле хел чи сурхаша ёв мебурӣ, ҳамин кати зиндагӣ мо. Вай, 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 муборак дадош. бошад. Бисёр мехелакои мо ман бовар кунед, фақат фикрам ҳамихел буд, ки хештабор шавем, ҳамихел одамо кати. Ҳамхел. Саломат бошед, саломат Ҳамихел одамо бошед. кати. Мо рости гап маҳалла ба ин қадар Падари вай кас чи? Ин кас падарашон нест, модарашон серташвиш будагӣ, ин кас таваллуд шудагӣ ҳамун серташвиши ба. Нағз, нағз, нағз. Ман ин каса инстаграм ёфтагӣ. Вай ҷон дие, вай ҷон дие, ино чӣ кор мекунанд ки унҷанда? Ино ҳамун ҷоба бинам, шабу рӯз ҳамин болошон ба ҳамун зангорак вай чироқча даргирон. Ҳамин ки бошад гуфта даромадам, бинам, не, тақдир будааст, тақдир. Мебахшед, як чиза пурсам ман. Падар чӣ кора ин кас, ин кас? Ин кас? Ин касам нав буромадан. Шиштагӣ будан. Нав озод шудан. Нав озод шудан. Бале, бале. Духтар кани наменамоям. Узр. Як бор духтара бибинем, як бор бинем. Бачаҳо мо дӯст доштагию? Духтаро мо ҳозир хоб гӯй. Хоб. О соат дуи рӯзу? Дуи рӯзу. Шабона кор мекунад. Ранги ман ми? Симин буд би чи буд амон дискоклуба. Ҳамонҷа кор мекунад. Анами хел келинда ман як кардаги. Тақдира бин куҷо омадим, а? Ҳар то якта ҷо ба фикрам, а? Шумо дигаи келинатон худатон бой мешад. Келин ҳамин копи ҳамин штоманаш. Гӯш кунед, як чиз да, ман инҷа ҳамчун як роҳбари хона ман гуфтанӣ ки дегу табақ ба дасташ агар ширин бошад, мо ба намешавад. Не, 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 лозим. Дадаш гап зани шумо. Не, одноразовый посуда фақат. Мо одноразовый посуда. Заказ, заказ. Не, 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 пухтупаз. О ман намепазаму, вай аз куҷо? Ой, дидӣ? Модар чӣ гуна? Духтар намуна бошед. Танур бам бано. Танура намешиносим? Танур худаш, танураш худаш чӣ? Танура ки дидаги намеғунҷад барои танур надорем. Танура намедонем мо наме. Духтарам умма. Бо таги дарои наровад, хонаҳои ҷӯроб назанад. Саҳар қати ба вақт хеста таги дар рӯби ин хел чиз мо ба маъқул не. Бенед, дадаш гап занед. Не, куҷо мо меровем? Мо намеровем. Мо ҳамин дару треза мекушем, сквозняк мешавад, ҳамхел шамол ҳамон сквозняк ката чанго карда. Бошед, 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 бошед. Сони духтаро мо ҳамин ин кас бо ин фақат 24 соат дар ин телефонанда. Будаги ҳамин иҷтимоӣ ҳамин айку ҳамаш ҳай. Ҳама шабакаҳои иҷтимоӣ. Ҳама шабакаҳои иҷтимоӣ будиянд. Нақс, нақс. Сони як чиз дигар, духтаратон ранги худатон ҷанҷолӣ? Албатта. Ҳамин шаб якта буза оварда задааст. Бузамонем, бузамонем, хоҳарҷон, мебахшед, як чиз дигар ман пурсиданӣ ҳастам. Ба ногоҳ ку, масалан гирим, хонаи мо ба рафта, масалан гирим, худашон таъно намешад, да? Ҳамин тӯе ки кара бурдем, шумо бояд ки рафта ҳатман ҳамонҷо шинед. Ҳамин гапҳои моя гирифта бояд биёянд шумо ба. Хабаркашми духтаратон? Ҳамеша монеду шумо чӣ кора худатон? Моми? Ман ҳамин хонава мешинам. Ман ҳамун занҳое ки якта техӯрам, якта зан мурам. Бошед, бошед, бисёр шӯх будем, бисёр шӯх будем. Хуб, моям бачаҳо мо ин қадар бачаи чӣ хел гӯем? Ягон ҷой хондагӣ писартон? Сеюм синфа тамом кард, як муаллима санкти зад ба ҳамун мактабам хайр. Муаллима зад? Вай ҷон, вай ҷон. Бачаи мо рости гап ҳамин падаркасбӣ. Мо ҳамин домода орзу мекардим. Бале, бале. Духтарамо ба орзу мо барасидим. Ҳар рӯз ягон ҷош як қашқо мебиёд, ягон ҷанг карагӣ, ҳамин хел мебиёд. Духтари моям ҳамин хел. Не. Як рӯз омадаш, як тарафи мӯш нест. Шумо гум ки канд аст кадомиш. Бачи моям ҳамин хел, рости гап, ҳамин гурусна монда хона ба мебиёд, ячи ячи мехӯрад, бо буромада меравад то чори саҳара бечора. Фақат кӯча. Духтари моям ҳамин хел, фақат кӯча. Саломат. Ҳар душ бовар кунед, ҷуфти муносиб. Ҳар душ ман фаҳмидам, ман фаҳмидам. Милисаҳои ҳамон ва шӯъбаи кори дохилӣ мешиносанд. Тахтаи ҳамон суратҳое мечаспонанд ку, дар тахтаи инро ҷустуҷӯ доранд ҳаст ку, якум ҷо аз они писари мо. Беҳтарин. Баъд як чиз дигар, шиносномаи духтаратон агар бошад як бор бинем ақаллан. Шиноснома надорад. Ҳасту дасти худаш ба нест. Дасти ки ба? Шиносномаи моям вай ба банк гирифтагӣ гӯед. Мо як се чорта банк ба қарздор. Аз они ин кисамон банканда, аз они манам, аз они духтара моям. Будагитон ба шукр, камтар нафас кашем, дигар хушуд. Моям қарз дор дия. Шиносномаи моям нест. Нестми? Ҳам ту пурсидем як. Рости гап. Ман ҳамин ҷуфти муносиба духтарам ба ёфтам ба фикрам. Шумо мо ба маъқул шудитон. Набошад маслиҳати тӯе кунем. Кадом тӯи хона мекунем? Қисмати тӯе бигузарем? Тӯя мекунем ми? Не, шумо тӯе мекунтон ми? Кадом тӯи хона бикунем? Кунем ми ё накунем ми? Аку мардум ба фақат ном медиҳад, чӣ хел чӣ вай мешад аку? Рост гуфтӣ. Ҳозир хӯрондан ки ягон раҳмат намегӯяд. Рост гуфтӣ. Тӯе пӯй дакор не. Тӯе пӯй дакор не. Ҳам ту гиритону баритон. Чизашон бисёр, кӯч бисёр? Не, не, не. Ҳамон хонаи шумо ба ҳамаш ҳаст. Ҳамон дута шими даридагӣ дорад, андадош. Як сета кроссовкаш аст. Шуд, шуд, шуд. Майлаш мо ҳамин чиза чӣ мекунем набошаду, ин хел мекунем набошад. Худо шудӣ, ҷудо шудӣ. Ҳамин як ҳафта ҳак равану гашта қакара биём. Дили моя гуфтасту мо розӣ. Як ҳафта зиндагӣ кунад, шуд бас. Ва писаратон хонааш алоҳида ми ё чӣ хел? Писари мо ҳозир ба ҳабсхона ба. Мебиёяд, мебиёяд, ҳатман мебиёяд. Ҳабсхона ба? Духтар баъд куҷо ҳабсхона меравад? Не, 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 духтар хони мо ба мебиёяд. Сони гӯш кунед, ҳамин диломо кати, ҳамин як бор адомот мо калта хӯрем. Вай мезанад вай худо. Мезанад ми? Вай! Вай ҷон. Вай мана мегуфт, ки ҳамин падари, агар ҳамин зан гирам, падараша якум мезанам. Падараша? Модараша чӣ? Шумоям мезанад? Мезанад. Илтимос мекунем, илтимос мекунем. Вай ҷон, орзу ба Хай, мерасидам. Хай, набошад, хезу якта зан мерем. Вай ҷон, орзу мекунам, ки худо ку ҷамъ кунад. Майлаш, набошад. Хай, саломат бошед, саломат Ва бошед. ин дастархонатонро мебаред ме ё Не, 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 ва ҳеҷ чиш нест, ҳамто Ой, дастурхон ва. А, хай, хуш омадед, хуш омадед. Бори дигар шуморо хуш омадед мегӯем. Ташаккури Ва зиёд. мегӯянд, ки жанри ҳаҷв жанри аз ҳама душвортарин аст. Бо ҳамин шумо розӣ шуда метавонед? Бале. Хуб, ман бисёр хуб медонам, ки масалан дар хонадони шумо низ, масалан, бо ҳамроҳии падар, бо ҳамроҳии қиблагоҳ бисёр шӯхиҳо мекардетон ё не? Албатта, албатта. Вай нафар, ки масалан дар ҳаҷвияҳои худ бисёртар бо як забоне гап мезаданд, ки дар тамоми манотиқи Тоҷикистон фаҳмо буд вай забон. Бале, ҳамту бале. Хуб, аз падар, масалан, гирем, чӣ ёддоштҳое доред, ки масалан хандаовар буд? О, ёддоштҳо зиёданд. Вақте ки ман мактабхон будам, синфи се, чор, ки мо баъд аз чӣ мегӯянд, нисфирӯзӣ дарсҳои мо сар мешуд, яъне ки якум смена не, дуюм смена, аз соати 1 баъд хобро дӯст медоштам. Саломат бошед. То соати 1, то 12 яга мехобидам. Ва падар, масалан, модар, ки муаллима буданд, саҳар дарс мерафтанд, акаву ва апам дарс мерафтанд якум смена, ман то 12 яга хоб мекардам. Баъд падарам бояд соатҳои, масалан, баъзан вақт соатҳои 10 кор мерафтанд, баъд рӯзое ки спектакл аз соатҳои 12 мешуд, баъд соатҳои 11 бояд мерафтанд. Як соат пеш. Баъд мана бедор мекарданд, ки ана, аз хоб хез, ҳам ки хӯроката хӯрдӣ, калита хонаи ҳамсоя ба мон. Шумо аслан чӣ мегуфтанд? Шаҳзод мегуфтанд? Шаҳзод Писарам мегуфтанд. Не, мегуфтанд? Шаҳзод мегуфтанд. Шаҳзод мегуфтанд. Шаҳзод мегуфтанд. Баъд ман хоб, хай, падарам аз хоб хеста, аллакай наҳорӣ тайёр буданд, наҳоришам мекарданд. Баъд пеш ай рафтан: «Шаҳзод, Шаҳзод, бачаем, хез». Ман хоб. Боз мерафтанд, ягон кораша мекарданд, ягон каси шимашонро мепурсиданд, баъд мекарданд, баъд мегуфтанд: «Шаҳзод, бачаем, хез, охир». Ман хоб. «Шаҳзод, хез, бачаем, хез, охир, бо камакак дам гир». Хеле як шӯхиҳо доштанд: «Хез, бачаем, бо камакак Бо дам гир». камтар дига дам гир. Камак дам гирам, хел шӯхиҳо мекарданд. Бисёр як шӯхиҳое доштанд, ки устод дар ҳақиқат ҳам олиҷаноб буд. Хуб, ягон латифаи дӯстдоштатаринатона мегуфтед ё ин ки надоред ми? Не, латифаи дӯст доштани ӯ не, ки латифа дорам. Латифа як одат дорад, ки кӯҳна мешавад, бо наваш пайдо мешавад. Риш мебарорад. Риш мебарорад, бале. Раиси як корхона шаб як хоби безеб мебинад. хуб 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 Баъд бедор мешавад, мегӯяд: «Чӣ кор кунам? Тадбири хоба ба кӣ гӯям?» Баъд мегӯяд, ки ман ҳамсояша мепурсад: «Ягон одам ҳаст, ки ҳами тадбири хоба гӯяд?» Мегӯяд: «Ҳа, ко ман як хоби бисёр безеб дидам». Мегӯяд: «Хай, кани хобатона гап зае, хоб шайтонӣ мешавад, раҳмонӣ мешавад, чӣ хоб дидӣ?» Баъд мегӯяд, ки ман хоб дидам, ки ман картошкаам. Картошка. Картошка. Мегӯяд: «Чӣ хел картошка?» Мегӯяд: «Картошка дидагӣ?» Мегӯяд: «Ҳа, дидам. Ана ман картошка, як картошка, даст дорам, поча дорам, бини, гӯш, ҳичи нест». Картошкаи подор. Картошкаи подор намехоҳ. Ҳамин тадбири хоб чӣ бошад? Баъд вай фикр мекунад, мегӯяд, ки раис, тадбири хобатон медонед чи аст? Ё тирамо мешинонанд, ё баҳор мегиранд. Латифа, чӣ тавре ки гуфтем, аз даҳон ба даҳон гузашта Бале. камтар обуранг мегирад, ҳамтуне? Бале. Инҷа мо латифадони дигаре дар барнома дорем. Қаҳрамонҷон. Лабай, устод. Тинҷӣ? Гӯш кунед, устод. Хоб. Ҳамин як масъала ба ман рӯшанӣ меандохтагӣ. Рӯшанӣ меандохтагӣ як масъала ба? Масъалаи ҳамин зиндагӣ мегӯм. Бо чӣ, ба чӣ гап шуд? Ҳамин масъалаи зиндагӣ ба мо мардҳо ба ду гурӯҳ ҷудо мешавем. Мо мардҳо ба ду гурӯҳ ҷудо мешавем. Хоб, кадом гурӯҳҳо? Якум гурӯҳ он мардакое, ки аз гапи завҷаашон намебароянд, яъне ки Шаҳзодҷон. Шин гуд мешинад, хез гуд мехезад. Инҳое медонед, чӣ мегӯ? Чӣ мегӯн? Занкалон. Занкалонҳо. Мо хел не, ману Шаҳзод хел не. Дуюм Гапи мо гап, масалан. Дуюм гурӯҳаш ман бар инҳо. Гузаронди, лекин ту бар инҳо чи яко, нафаҳмидам. Ой, гапи ман хонанда якта, усто. Як рӯз, гӯед, аз кор сали нӯшида омадам. Хай, хуллас, агар ҳам ту омадам, ҳам ту хона даром, агар ҳам ту бинам, агар дасти занам ба ҷоруб, келин даста ба ҷоруб қапида барам хел истода. Ман гуфтам, ҳамин ҳозир чиз кора ба сар мекунад, гуфтаму. Вайда фанги калтан нахӯрам гуфта. Дар рафт, таи ҷевон ба даромада шиштам. Таги ҷевон даромада. Вай занам омада: «Бираед, бираед, бираед», гуфт. Гапи мардак яктику намебаром, гуфтам. Намебарам гуфтам. Ҳамон набаромадигим қити то сари ҳамонҷо шиштам. Э, боши, боши, боши. Ман ҳамин хел намудор шуд. Боши, гузар, гузар. Тамошобинони азизу арҷманд, лаҳзаҳое ки бо мо будед, агар каме бошад ҳам дар лабони шумоёни азиз каме табассум пайдо шуда бошад, сари мо ба осмон мерасад. Мехостам аз ин фурсатҳои қулай истифода бурда меҳмони барномаам Шаҳзодҷон Раҷабовро миннатдории хешро баён сохта бошем, чун шумо гапи моро ба замин нагузоштед. Ба ҳама он нафароне ки ин лаҳзаҳо бо мо буданд, моро тамошо карданд, ман пеш аз ҳама неъмати бебаҳо, сиҳат, саломатӣ, умри дароз ва лабони пур аз табассумро орзу дорам. Хайр, азизон.